ҷоми ҷаҳони 2022 ки баъд аз чанд рӯз оғоз мешавад, мусобиқаи муҳим барои аксари ситораҳои футбол хоҳад шуд. баъзе аз бозингарон бори аввал онҷо бозӣ мекунанду бархе дигар бошад бори охир дар ҷоми ҷаҳон ширкат мекунанд. мо имрӯз оиди онҳое ҳарф хоҳем зад ки ҷоми ҷаҳони Қатар барояшон охирин рақс хоҳад шуд. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати Yagex омода шудааст. Тамошои ҳама рақобатҳои варзиширо бо хизматрасониҳои шарики мо Yagex боз ҳам ҷолибтар гардонеду бо коэффициентҳои баланд ё он фоидаи пулӣ ба даст оред. Дар Yagex регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаҳои канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди Touchfood. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Якум, Криштиану Роналду. Роналду дар ин мусобиқа 38 солаву 3 моҳа мешавад. Криштиану бояд ин навбат аз фурсати ғолибият бештар аз солҳои қаблӣ истифода барад. Шояд баъди ҷоми ҷаҳон ӯ ба корномаи худ дар тими мунтахабаш хотима бахшад, чунки дар навбати баъдии баргузории мусобиқа Роналду 41 сола хоҳад шуд. Албатта ки ӯ метавонад то он дам бозии футболро идома диҳад, вале фаромӯш накунед ки сину сол кори худро мекунад ва мо ин чизро имрӯз ҳам дида истодаем. Барои ҳамин мухлисон бояд ҳар бозии Роналдуро ба ҳавас тамошо кунанд ки шояд ин охирин бозиҳояш дар мусобиқаи байналмилалӣ гардад. Дуюм, Неймар. Сабаби хотимаи корномаи Роналду сину сол аст. Ана аз Неймар бошад дигар чиз. ҳамлагари бразилӣ худаш қайд карда буд ки ҷоми ҷаҳони Қатар барояш охирин фурсати ғолибият дар ин мусобиқа хоҳад шуд, чунки ба ақидааш ӯ дигар товони бозӣ дар ин мусобиқаро надорад. Новобаста аз оне ки ӯ 34 сола мешаваду ҷоми ҷаҳони навбатӣ дар қитъаи ҳамсояи онҳо баргузор мешавад, Неймар дар он иштирок нахоҳад кард. Сеюм, Ди Мария. Ди Мария ҳам яке аз онҳое аст ки худаш иқрор шудааст ки дар ҷоми ҷаҳони баъдӣ иштирок нахоҳад кард. ӯ дар интервюе қайд карда буд ки моҳи декабр баъди анҷоми мусобиқа ӯ ба корномааш дар мунтахаб нуқта мегузорад. хулас Қатар охирин маротиба хоҳад шуд ки Ди Марияро бо либосҳои Аргентина мебинем. оё ӯ дубора голи ғалабаовар монанди Копа Америка мезада бошад ё не? мунтазири ҳамин ҳолат хоҳем буд. чорум, Томас Мюллер. Мюллер дар асл корномаи фавқулоддае бо ҷоизаҳои пурарзиш дорад. ҳарчанд ӯ 30 сол дорад, вале ба назар охири карьерааш наздик омадааст. ӯ дар ҳайати асосӣ Бавария мавқеи доимӣ надорад ва дар тими миллии Олмон ҳам ҳамин вазъро дорост. Мюллер дар рӯйхати Фликт бо назардошти таҷриба ва бозие ки дар мунтахаб нишон медод шомил шудааст. новобаста ба ҳамаи онҳо ҷоми ҷаҳони Қатар охирин барои қаҳрамонии ҷаҳони соли 2010 ба ҳисоб меравад. панҷум, Серхио Рамос. агар ӯро ба ҷоми ҷаҳони 2022 даъват карда бошанд, пас ин охирин бозӣ барои ҳимоятгари 36 сола ба шумор хоҳад рафт. дар баробари дигар бозингарони синну солашон калон, Рамос низ бори охир ба ҷоми ҷаҳон парвоз хоҳад кард. бо сабаби ҷароҳатҳои охираш сармураббӣ бештар ба бозингарони ҷавон такя карда Лапортаи дар формаи хуб бударо дар маркази майдон истифода бурдан мехоҳад, вале то имрӯз Рамос дар рӯйхати васеи Энрике шомил шудааст ва ба ҳайати асосӣ дохил шуданаш ҳам имконпазир аст. ба ҳамин васила Рамос бори охир дар мусобиқаи фароқоравӣ ҳунарнамоӣ хоҳад кард. агар Рамос дар рӯйхати ниҳоӣ шомил шавад, пас мо ӯро бо Пике дар майдон хоҳем дид. ҳарчанд Пике ба корномааш дар Барса нуқта гузошту тими миллии Испанияро соли 2018 тарк кард, вале Энрике ӯро ҳам дар рӯйхати кушодаш ҷой додааст. ин ҳам охирин имкони дурахшиш дар ҳайати Испания барои Пике мешавад. шашум, Лука Модрич. Модрич то ин дам муваффақ шуд то дастаашро финалисти ҷоми ҷаҳонӣ охирин кунад. дар дастааш бошад ҷоми Лигаи Чемпионҳо хазинаи ҷоизаҳояшро пур карда истодааст. новобаста аз чӣ қадар ҷаззоб будани корномаашу талошаш, фаромӯш намекунем ки ӯ ҳам инсон аст. ҷоизадори тӯпи тиллоӣ айни ҳол 37 сол дорад ва гуфтан мумкин ки ин охирин ҷоми ҷаҳон барояш мешавад. бо эҳтимоли зиёд Модрич ба корномаи варзишиаш нуқта мегузорад. кӣ медонад? ҳафтум, Луис Суарес. Суарес аллакай дар ғуруби карьераи зебояш қарор дорад. ӯ бешубҳа яке аз беҳтарин ҳамлагарон дар насли худ ба ҳисоб меравад ва ҷоми ҷаҳон барояш арзиши зиёд дорад. моҷарои соли 2014 ва бозӣ бо даст дар соли 2010 ба хубӣ дар дили мухлисон ҷой ёфтааст ва агар ин охирин фурсат барояш бошад, мо медонем аз чӣ ӯро ёд кунем. дар қатори Суарес, Кавани низ охирин рақси худро дар майдон барои мухлисон нишон хоҳад дод. ҷароҳатҳо ва синни сол ин навбат ҳам имкон намедиҳанд ки мо аз ин бештар бозии онҳоро бубинем. ҳаштум, Кевин Де Брюйне.
Де Брюйне худаш то ҳол иқрори хотима бахшидани корномаашро накардааст. Ӯ 4 сол қабл қайд карда буд ки чӣ шудани корро пешгӯӣ кардан душвор асту аз ҷадвали вазбини футболиаш шикоят карда буд. Ин ҷоҳо метавон гуфт ки Де Брюйне нияти хотима бахшидани корномааш дар мунтахаб дораду бо дастаи Манчестер Сити ҳама ҷоизаҳои имконпазирро ба даст овардан мехоҳад. Ӯ ҳамчунин бо оилааш ба ҷоми ҷаҳон меравад ва гуфтааст ки ин мусобиқа барои ӯ ва оилааш махсус мебошад. Ин охирин бозиаш мешавад ва оилааш барои тамошои ин фурсат ба Қатар мераванд. Нуҳум, Эден Азар. Ба он бозиҳое ки Азар нишон дода истодааст, шояд мо ӯро тамоман дигар дар майдони футбол набинем. Баъди ба Реал Мадрид соли 2019 гузаштанаш, ҳунари Азар тамоман чашмнорас шуд. Новобаста аз вақти ками бозӣ карданаш, Азарро ба тими миллии Белгия даъват карданд ва бо имкони зиёд ӯ ҳам охирин мусобиқаи ҷоми ҷаҳонии худро дар Қатар мегузаронад. Даҳум, Лионел Месси. ситораи дигаре ки бори охир тими миллии Аргентинаро сарбонӣ хоҳад кард. ояндаи Месси гармтарин масъалаи трансферии ҷаҳони футбол шудааст. баъди хотимаи шартномааш бо ПСЖ то ҳол маълум нест ки Месси дар куҷо бозии худро идома медиҳад. Фаронса, Испания, Англия ё Амрико? Кӣ медонад? ягона чизе ки медонем он аст ки ҷоми ҷаҳони 2022 барои Месси охирин ҳунарнамояш дар тими миллии Аргентина мешавад. бозингари собиқи Барселона бо мунтахабаш чандин бор лаҳзаҳои душворро аз сар гузаронид ва дар охир бо ҷоми Копа Америка шодию нишод ба мухлисон ҳадия кард. хотимаи корнома дар ин вақт зебо ба назар мерасад, вале ӯ як фурсати дигари бозӣ дар ҷоми ҷаҳонро дорад. дар ПСЖ ҳама ҳунари доштаашро тамрин карда бо омодагии ҷиддӣ ба ин мусобиқа хоҳад рафт. Аргентина яке аз муддаиён ба ҳисоб меравад ва Месси низ талош хоҳад кард ки ҳама қувваашро он ҷо сарф кунад. то куҷо Месси ва Роналду ин навбат муваффақ мешуда бошанд? фикри худро ҳатман дар комментария нависед ва лайкро фаромӯш накунед. ба ҳамин тамом, то наворҳои баъдӣ тансият бимонед дӯстон.